салом алайкум дӯстон. дар ҳолате ки зашифрони канал мега баъзе ҳуҷра закодировани канал мега бародаро, дар ин ҳолат мо аз куҷо фаҳмем ки симкарта кор накарда истодааст ё ин ки пакет, яъне чӣ гуна мо фарқ кунем. пеш аз оне ки мо бародаро санҷиш кунем, аввал симкарта санҷиш мекунем ки симкарта кор карда истодааст ё не. баъд аз симкарта пакета мисол медурем меню сни бар мерем, сетаи плата файл да медурем, конфигурация окей мекунем. бародаро, дар ин ҳолате ки ами рақамҳо, яъне ки IPO набошад, IPO боло, дар ин ҳолат маълум мешавад бародаро ки симкарта кор накарда истодааст. мисол IPO ятай та ҳастае, бологинонеш 4 IPO ягонш кор накарда истодааст. дар ин ҳолат бародаро 100% ай симкарта мешавад. вақте симкарта ки отключит кишид бародаро пакет инҷада шаринг кор намекунад, дисконнектед кор накарда истодааст. вақте агар кор кунад инҷа бародаро коннектед мешавад. бародаро, вақте ки симкарта ки кор накунад, пакет ҳам кор намекунад, ба ҳамин хотир пери очеред мо бояд симкартаро хабар бигирем. ами рақамо IPO ки набошад, дар ин ҳолат бародаро дар хотир доред ки симкарта кор накарда истодааст. вақте агар ҳамин хел баъзе ҳолатҳое мешавад ки симкарта худаш отключит мешавад, ё ки баъзе ҳолат мешавад ки симкарташ шодшибуд мешавад. дар ин ҳолат ҳамин хел мебарорад бародаро. ин буд чӣ гуна фаҳмем симкарта кор накарда истодааст ё ин ки пакет мавқеъ дар панаи Аллоҳ бошад. салом алайкум дӯстон. дар ҳолате ки зашифрони канал мега баъзе ҳуҷра закодировани канал мега бародаро, дар ин ҳолат мо аз куҷо фаҳмем ки симкарта кор накарда истодааст ё ин ки пакет, яъне чӣ гуна мо фарқ кунем. пеш аз оне ки мо бародаро санҷиш кунем, аввал симкарта санҷиш мекунем ки симкарта кор карда истодааст ё не. баъд аз симкарта пакета мисол медурем меню сни бар мерем, сетаи плата файл да медурем, конфигурация окей мекунем. бародаро, дар ин ҳолате ки ами рақамҳо, яъне ки IPO набошад, IPO боло, дар ин ҳолат маълум мешавад бародаро ки симкарта кор накарда истодааст. мисол IPO ятай та ҳастае, бологинонеш 4 IPO ягонш кор накарда истодааст. дар ин ҳолат бародаро 100% ай симкарта мешавад. вақте симкарта ки отключит кишид бародаро пакет инҷада шаринг кор намекунад, дисконнектед кор накарда истодааст. вақте агар кор кунад инҷа бародаро коннектед мешавад. бародаро, вақте ки симкарта ки кор накунад, пакет ҳам кор намекунад, ба ҳамин хотир пери очеред мо бояд симкартаро хабар бигирем. ами рақамо IPO ки набошад, дар ин ҳолат бародаро дар хотир доред ки симкарта кор накарда истодааст. вақте агар ҳамин хел баъзе ҳолатҳое мешавад ки симкарта худаш отключит мешавад, ё ки баъзе ҳолат мешавад ки симкарташ шодшибуд мешавад. дар ин ҳолат ҳамин хел мебарорад бародаро. ин буд чӣ гуна фаҳмем симкарта кор накарда истодааст ё ин ки пакет мавқеъ дар панаи Аллоҳ бошад.